ассалому алайкум апа хӯаро модаро ҳамаатон хуш омадед ба канали Закия Шоп Санкт Петербург. апа хӯарон эрӯз распродажаи нормални кардагем. кадомед да ки размеру тоғри мегира Санкт Петербург даен метоне омада ай пеш бине кадомед ки дурен доставка ҳамаи ҷо дорем. беҳад распродажаи хуб кардагем. касе ки киртара ай 5 та боло мегира 700 рубли сов мекунем. касе ки 1 та мегира 1000 рубли совуш мекунем. 3500 да мисол 5 дона. касе ки наздик да метона омада бина. ин ози ма нишон метиҳам ай кадомаш кадом размер мондагиай шумо нигоҳ кунед. духтаро куртаҳо ягон айб надора. ҳамақае ки мо ҷо надорем. ҳали ҷо надорем ки ман ҳамира таҳ кунам бимонам хай бугум чанд қайша гирифтанд нагирифтагиш бо хай соли дига ҷо надорем. ина нигоҳ кунед айро бинои турецкиай размериш мондагиай 40 42 44 кадомеш ки да танаи модел ҳастай да пара экран мемонем нигоҳ кунед ҳач хаместа серамно вишивка дигай вақте одам мепӯша киртара дигаяй плюс 6 мераванд туркиян ина пуштиш хаяднатони ина нигоҳ кунед ина хеле пойнуш кушод медузанку ана михелай беҳад свети хушрӯай хеле медоне ки ма видео ягон хай фильтр надора обычни амихе видеои бе ягон хай фильтрай ина духтаро турецкия як дона ай размери молочниш мондагиай 48 размер ай и гафридоршам 48 размер ай хави ширкои тари симак даки кашол кадам кирта беҳад лав даҳаш кашоли безеб омадай инамиё ина ҳамаш касе барои фурӯш мегира ё ки духтарои аҷоя ҷамъ мешен ҳами ҳози худиш дузанда ина мо дузандаям дорем худиш 1200 сум духти киртамонай ай киртаи тайёр касе ай 5 та мегира 700 рубл 1 та мегира 1000 рубл то 5 тара 1000 рубли ай духтаро мисол 2 та 3 та 1000 рубли ана нигоҳ кунед размери 48 плюс 6 мераванд баъд ай як дона ай 46 мондаги будай 46 мондаги ай где-то 48 50 да меша плюс 6 намера плюс 4 мерафтай духтаро ман размерои ҳамаша гуфтестам размерош ҳам илтимос хушрӯ гӯш кунед мисол сразу скриншот кунед галочка моне ки инамира гуфта ман сразу ҷамъ кунам да инаи саузш боша размери 54 да мешавад адраси баъд ана хеле оранҷеви свет дора 56 да мешавад оранҷевиша чапа намонда замон кушаи тараф ина нигоҳ кунед 56 да мешавад як дона ай имондагиай духтарои группа гирифтан ира як дона 46 48 да баъд анаиш боша як дона мондагиай ира иам 46 48 да мешавад як дона ай мондагиай 46 турки двойкай кирти тагиш остин надора нехе спортивни стилай 46 туркия где-то 46-48 да меша иқа плюси калон намерафтай ина ишам туркия пашти қариб ҳамаш як фирма ҳам духтаро ина нигоҳ кунед ёшам размероша хай ҷидо кунед баъд кадомек ки кадомеша мегирем айнаи киртаи якумги размерои калон мондаги ай 54 56 58 то 60 да где-то не ай иш то 54 56 будай ана ай иш 54 56 то 60 анаи дигариш боша 52 54 размер ҳастай баъд анаи сета расветкаи дига ҳай нигоҳ кунед кабуту саузуш размерои майдаҳам 48 50 да мешавад ина кабуту сауз размерои 48 50 да мешавад анавай розвиш ки боша 52 54 да мешавад ай ҳамун розвин якам як дона мондагиай ай ёшам ҳами як донаи мондагиай дига надорем ай анаи гул
3 та расцветка буд. Айё ҳастай, намедонам 2 донаи 3 донаи ҳастай. ин ҳакштои 1500 рубла буд. касе ки ай 5 та боло мегира 700 рубл. ина духтаро ай наи саус бошад паплинои туркиян. анаи саус боша размери 48-50 мондагиаю, баъд 54-56 мондагиаю, дита мондагиак, дита ҳамихи размер дода мешада. ай 48-50 то 56 бигем ҳамиё мешаванд. ай як дона мондагиай. набинед чиқар паплинаки хушрӯай. 44-46 ҳамаша размери российски қати гуфтестам. ай и боша ай размери 46-48 то 56-58 та дорем пачка қати. бисёрай ай айёш ами якта дита мондагиай. ай иам боша ами якта мондагиай. DXL размери 48 та мешава. баъд айнаи кардигано ҳастай. айш дита мондагиай, иш 4 таяй, неке донада намитемира. кадоме ки мегира ҳамихе полни ҳамаша я расцветкаша бигира. ина нигоҳ кунем ки ҳамёра 1800 мефурӯхтанд. распродажашон минимум 1000-1200 рубл буд. касе ки ҳамихе полни мегираша ман 700 рубли ҳисобш мекунам қатиями каштапурто. неке фақат ки касе мегира ҳамихе 4 та мондаги ҳами 4 тара ишам ки бошад ҳамихе дитара. ина духтаро размерош кадомеда ки тоғрӣ мегира ватсапда бинависен. доставка ҳамаи ҷо дорем. кадоме ки наздикай метоне омада ай пеш бинем. духтаро то видеои оянда иншалло ҳаракат мекунем тез-тез видео партом.